Toyota Camry солаш 2010. 4 балоност дар ҳолати хуб. аз дохили салонашо мебинем. дараш сахт меко дохили салон 4 электропакет, сентр замок, 2 айрбаки пеш, CD плеер, борд компьютер, ин коробкаш автомат титронный. ҳай пробегиша ҳозир мефаҳмем. мани ҳолати салони мошин. ин сиденияш лифт будааст. сидения лифт. ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. яксаду 5000 километр. мотор 2.5, сӯзишвори бензин. расходаш чанде? мошин вагони мебошад барои ҳамон нав омдагӣ, нав вагон фромдагӣ. нархи мошин 125000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 708 84 48. Opel Vectra солаш 96. кузов бечка. ин чихелаки дида дохили салон. коробкаш механик. ин CD плеер, 2 айрбаки пеш. пробегаш 348000 километр. ин ҳолати салони мошин. ва ин ҳолати салони қафои мошин. ҳолаташ хуб. багажиша мебинем. газаш, балони газаш. ин бояхти запаска. мотор 1.6 Экотек, сӯзишвори газ бензин, расходи газ 10 газкиди 80-85 километр мегардад. ин чихеле ки дида исодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 28000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 710 34 30. Opel Caravan солаш 97. чихеле ки дида исоде дохили салони мошин. коробкаш механик будааст. инҷа CD плеер, ин 2 айрбакҳои пеш. пробегаш 227000 километр. ин ҳолати салони мошин. аз болои сидениҳо мехи рӯйкаш киштагӣ, рӯйкашҳои мошин киштагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. ҳозир багажиша мебинем. мени шторки қафош. ин хай багажаш сахт. балони газаш ами? балони газаш буда. таблетка. беша кишоед капо. мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин. расход чанде? расходаш 10 газкиди 90-95 мегардад. ин чихеле ки дида исодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 28000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 867 63 65. Opel Astra кузов хеҷбек солаш 92. ин чихеле ки исодед намуди берунии мошин. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ин салони мошин
коробкаш механик, CD плеер, 2 айрбаг, пробегаш 393,000 километр. ва ин ҳолати салони мошин аз болои сидениҳо рӯи каш киштагӣ ва ин ҳолати салони қафои мошин. ҳозир багажашам мебинем. Тирегал мани багажи мошин, баллони газаш, ман инҷа якта баллон запаскаш аст. мане запаска мотор 1.6 расой сӯзишвори газ бензин. расход чанде? расходаш 10 та газ киди 110-120 километр мегардид. ин чӣ хеле ки дидаи содед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 22,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 766 7756. Kia Rio солаш 2016. мани чӣ хеле ки дидаи содед намуди берунаи мошин. аз қафои мошин салоншо мебинем. 4 электропакет, сентр замок, ойначаошо регировка мекунеги, коробкаш автомат титроник, CD плеер, радио FM, ҳама наворотҳои ин замона. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш чӣ қадар будагише? пробегаш 169,000 километр. мани ҳолати салони мошин, сидениҳош ҳарӯш мехи рӯи каш киштагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешем мошин раҳнамоишӣ шудагӣ не. мани багажи мошин чӣ хеле ки дида истодед ҳозир мебинем. мана якта баллони запаска шудааст. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. расходаш 5 литр ба 100 километр мегардад. чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 617 87 17. ин дуни 85 анда расамош кишамайни не 85,000 сомон бе расамошка. Kia K7 солаш 2010. мошин вагон мебошад. ин 4 баллон дар ҳолати хуб. ин дохили салон 4 электропакет, сентр замок, регировкаҳои ойначаош, сидениҳош лифт. ин ҳолати салони мошин. ин коробкаш автомат, титроник, CD плеер, климат контрол, борд компютер, монитор, ҳама наворотҳои ин замона. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ду сидениҳои пешабагриф. мани стоп стар аст. пробегаши нишон тид ма бена. мани сидени қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. ҳамааш ёдовар мешим кожине. Ча? пробегаш 43,000 километр. мотор 2.7 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? расходми 8 литр.
расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. ёдовар мешем хоҳишмандо агар хоҳанд ин мошинро газам шинонда мешавад, барои он ки мотораш 2.7 мебошад. нархи мошин 135 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 614 08 88 92 770 08 03. ماشین نوبتی ما لکسوس RX 330 سالش 2005. سنجش تکنیکی 1 سالینش هست. داخلی سالن 4 الکتروپاکت، سنتر زمک، коробкаш автомат، CD плеер، борташ компьютер، ҳама навороти ин замона. ду айна бака мебошад. ҳозир пробегаш ҳам мефаҳмем. ин ҳолати салони мошин. сиденияҳои пеш обогрев, ду сиденияҳои пеш обогрев. боз сиденияш лифт мебошад. ин ҳолати салони кафои мошин. багажаш хеле ки дида истодед, ҳама лавозимотҳои мошин. пробегаш 178 000 километр. мотор CNC, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. расходаш чанде? 70. расходаш 10 та 70 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85 000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 88 82 78 92 705 00 95.